салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Ба сабр бошед, ҳамаш хуб мешавад, но ин рӯзоро мо фаромӯш намекунем. ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки мардуми ғариби тоҷик мегӯянд, падари миллат гуфта буд ку гӯш кунед, мардум чӣ мегӯяд. ба гуфтаи мардум дар байни Фахриддин Дустмурод Шарипов Мадина Давлатова пули калона мегиранд, кайфи сафо мекунанд, баъд Фахриддина мегӯяд ки ту бигирез бира Россия, айбайн як 6-7 моҳ бизгара, баъд як видеообращение мекунӣ, ба мо мегирем, паҳн мекунем, ай мардуми ғариби тоҷик гуфтагием, пула ҷамъ мекунем, баъд пула бармегардонем. бисёрият бовар намекунед, як фикр кунед. Фахриддини мошенник боромад як видеообращение кард, именно номи Дустмурод Шарипова гирифт ва Мадина Давлатоваро гирифт. Чӣ ба номи апай Шабнами Сурайёро нагирифт, ё ки дигарша нагирифт? Барои чӣ? ё сразу нагирифтан реклама кардан. ин ба гуфтаи мардуми ғариби тоҷик аст. ба гуфтаи ӯ одамое ки дар туйё биданда баршон, исоқуфаю дар як шиштам то 10-15 ҳазора расход мекарданд. коньякҳои пеши пеш заказ мекарданд. кайф сафои ё бовар кунед исоқуфаю, ман будам як ҳафта дар байни намё то 70-80 ҳазора расход мекардам. гостиницаҳои пеши пеш. имрӯз ин клоун биромада дар ин рӯзе ки бародарое ки ҳастанд ки 2 суткаши ҳеҷ нахӯрдесанд, наметавонад Дустмурод Шарипов баравад границаи Қозоқистон, мардума не только якум, дуюм, сеюм, чорум бишаршон намонад, метавонад, но чӣ ба намеравад? барои ки фоида нест. ин блогерое ки шумо дидест нозӣ такаришон мекунад, хеша қар мекунад, ҳама ё ҳаромхӯранд, ҳамаш. барои ҳамун Мадина Давлатова як бора гайпешуд мезгарем. мо кӯшиш кардем ки намихе шакалора аз интернет тоза кунем. дар байно чӣ гапи ҳаст нест, хутон чӣ хеле ки бародари азиз дар эфир биромад гап зад, хутон бигирем ришват кунем. шумо нангу номуси ин миллата шумо пас задесем. Дустмурод, ман тра ҳоҷит гуфтад наметавонам. Ту рафти хонаи худо эфир кардӣ ки ман дигар клоунӣ ман намекунам, лекин омадӣ бо кардеси. видеоро удалид ки видеои клоуна. ту мана фаҳмидӣ ба фикрам. ман медонам ту ҷияни кӣ, ман медонам ту кӣ ҳастӣ. Дустмурод, бозӣ накар. бо мегӯмад курнамак ин видеои гнидара удалид кунед. ман да плеват. ту мана фаҳмидеси ба фикрам. ин гнида марди тоҷика пас задесай, нангу номуси марди тоҷика. Мадина Давлатова як борак ба хотири зан будана дар пешуд мезгарам. ки будани шуморо ман пеши панҷара наметарсам. мо просто бездор шудагем айми шумо. ҳофизӣ бира ҳамон ҳофизита ки чӣ лезит мекунӣ? ӯ 10-15 ҳазоре ки ай збор мегирӣ, ило ҳам кафанворӣ фарзандат шавад. чӣ қадар шумо миллата пас задесем. Дустмурод, дигар збор намекунӣ, биги видеои клоуна нобуд кун. ин гапи ман тидан дахл дорад. касе ин мардуми ғариби тоҷик 1 рубл истифода мебара, пус кафанворӣ фарзандош шавад. ина дар намиҷаен шумо, ин намиҷа даен шумо. имрӯз мардуме ки шуморо дастгирӣ мекард,
то туйтона мо ҷамъ кардем, то бизнесетона мо пул ҷамъ кардем, то задди худ хин кардантона наги иқболи чумо мардум пул ҷамъ кесае. Любой кортонда мардуми ғариби тоҷик буд. А имрӯз мардуми ғариби тоҷик гишна ва ташна як гинида нигадяй намехезӣ. Блогеро ҳофизо, клони така. Ти чӣ дустмурод, ти чӣ лезит кеси та? Ти мард нести, байни мардода надоро та. Ти клоуни. Клоун буди, клоун немонӣ. Хорошо? Удалит ки немедленно. Мадина Давлатова. Ман дофи дигар хел видео мекунам. Дигар хел. Немедленно удалит ки гнидара. Хорошо?